салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо меҳринисои абдуҳомид. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025. мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо як қатор намояндагони кишварҳои хориҷӣ дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025. идомаи корҳои созандагӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт. роҳи маҳаллаи Арбобхотуни ноҳияи Сино асфалтпӯш карда шуд. 14 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар коხи ваҳдати пойтахт дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 иштирок ва суханронӣ намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки форум барои таҳияи қарорҳои амалӣ, таҳкими эътимоди тарафайн, кушодани иқтидори сармоягузории минтақа дар асоси принсипҳои устуворӣ ва манфиати мутақобила заминаи муҳим фароҳам меорад. 14 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар коხи ваҳдати пойтахт дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст иштирокдорони форумро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. таъкид гардид ки ҳадафҳои асосии ҳамоиш ин муаррифии захира ва имкониятҳои фарохи Тоҷикистон барои сармоягузорӣ, омодагии кишвар ба ҳамкорӣ ва фановариву ғояҳои нав, инчунин тасмими ҳукумати кишвар ба идомаи ислоҳоту дигаргуниҳое ки шароити мусоидро барои рушди устувор ва ташаккули шарикии дарозмуддат фароҳам меоранд ба ҳисоб меравад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки форуми Душанбе сармоягузориҳои сабзро ки рушди устувори иқтисодиро бо дар назардошти адолати иҷтимоӣ ва истифодаи сарфакоронаи захираҳои табиӣ таъмин менамояд, дар маркази таваҷҷӯҳ қарор додааст. гуфта шуд ки маҳз ба ҳамин хотир форум зери унвони сармоягузориҳои сабз имкониятҳои имрӯза барои устувории фардо баргузор карда мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки форум барои таҳияи қарорҳои амалӣ, таҳкими эътимоди тарафайн, кушодани иқтидори сармоягузории минтақа дар асоси принсипҳои устуворӣ ва манфиати мутақобила заминаи муҳим фароҳам меорад. аз ҷумла гуфта шуд ки ҷойгиршавии стратегии Тоҷикистон дар маркази Авроосиё ба мо имкон медиҳад ки ҳамчун пайвандгари минтақаҳо ва қитъаҳо баромад карда долонҳои нави нақлиётӣ, энергетикӣ ва логистикӣ ки бозорҳо ва мардумони гуногунро муттаҳид мекунанд таъсис диҳем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистони муосир кишвари дорои иқтисодиёти бо суръат тараққиёбанда, рушди боэътимоди муносибатҳои байналмилалӣ ва фазои боз ҳам мусоиди сармоягузорӣ мебошад. зикр карда шуд ки таи солҳои охир кишвари мо ислоҳоти фарогир ба таҳкими устувории макроиқтисодӣ, рушди бахши хусусӣ, дастгирии соҳибкорӣ, рақамикунонӣ ва татбиқи қарорҳои инноватсионӣ нигаронидаро амалӣ менамояд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтидори бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон, захираҳои ғании маъдан ва сарватҳои муҳими стратегӣ, сармояи инсонии ҷавон ва пурнеруро аз афзалиятҳои рақобатпазири кишвари мо номиданд. оид ба зарурати таваҷҷӯҳ ба рушди иқтисоди сабз ва қабули стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2037 низ андешаронӣ сурат гирифт. бо ба назар гирифтани имконияту иқтидорҳои соҳаи энергетика ба ширкатҳои манфиатдор лоиҳаҳои ояндадори ин бахш барои сармоягузорӣ пешниҳод карда шуд. ҳамчунин аз сармоягузороне ки дар самти истеҳсоли технологияҳои муосир, батареяҳо, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия
فعالیت میکنند. برای سهم گذاشتن در عملی سازی لایحه‌های بزرگ مقیاس این ساحه‌ها استقبال کرده شد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان به سمع اشتراکداران فورم امکانات‌های دیگری سرمایه‌گذاری کشور از جمله صنعت سبک و خوراکواری، کیمیا و داروسازی، استحصال مصالح ساختمانی، کمپلکس اگروصنعتی و ساحه سیاحی را معرفی نمودند. حکومت تاجیکستان برای تشکیل فضای مساعد صاحبکاری پیوسته چاره‌جویی می‌نماید. امروز ما به سرمایه‌گذاران زیاده از 240 کفالت و امتیازهای گوناگون پیشنهاد می‌نماییم که زیاده از 110 تای آنها امتیازهای اندازی و گمرکی میباشند. اظهار داشتند پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان. محترم امامعلی رحمان همزمان 5 منطقه آزاد اقتصادی تاجیکستان را برای فعالیت تجارتی صاحبکاران و سرمایه‌گذاران سازگار نامیدند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که هدف استراتژی ما تبدیل دادن تاجیکستان به مکان با اعتماد سرمایه‌گذاری درازمدت میباشد که به همکاری بهر رشد استوار و همگرایی به اقتصاد جهانی نگرانده شده است. 14 اکتبر در تاجیکستان روز صاحبکاران تجلیل می‌گردد. با استفاده از فرصت سرور دولت محترم امامعلی رحمان همه صاحبکاران را به این مناسبت صمیمانه تبریک گفته به آنها سلامتی و برای موفقیت ها آرزو نمودند. در فرجام سخن رهبر دولت اظهار اطمینان نمودند که فورم با آغاز تشبس‌های نوی سودمند زمینه گذاشته همکاری را تحکیم می‌بخشد و برای مردمان کشورها و ترقیات جهان نتیجه های نمایان می‌دهد. 14 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи форуми байналмилалии сармоягузорӣ душанбе инвест 2025 котиби иҷроияи комиссияи иқтисодии созмони милали муттаҳид барои аврупо хонум Татьяна Молчанро ба ҳузур пазируфтанд. зимни вохӯрии ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистону комиссияи иқтисодии созмони милали муттаҳид барои аврупо баррасӣ карда шуд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки ҳамкорӣ бо комиссия ҷузъи муҳими сиёсати хориҷии Тоҷикистон ва рушди устувории иқтисодии кишвар мебошад. президенти кишвар илова намуданд ки ин ҳамкорӣ масъалаҳои муҳими рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, ҳифзи муҳити зист, беҳтар намудани инфраструктур, ҳамчунин татбиқи ҳадафҳои раванди душанбе оид ба об ва раванди душанбе оид ба ҳифзи пиряхӯро дар бар мегиранд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон саҳми назарраси комиссияро дар мусоидат ба татбиқи иқдомҳои Тоҷикистон дар соҳаҳои истифодаи устувори захираҳои обӣ, содагардонии расмияти савдо ва рушди иқтисоди сабз баланд арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст ҳамкории худро бо комиссияи иқтисодии созмони милали муттаҳид барои аврупо баҳри татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар бахшҳои нақлиёт, логистика, сертификатсия, рақамсозии омур ва таҳкими иқтисоди минтақавӣ идома диҳад. дар идома бахши барномаи махсуси созмони милал барои иқтисодиёти Осиёи марказӣ дар таҳкими ҳамгироии минтақавӣ ва густариши савдои байнидавлатӣ муҳим арзёбӣ карда шуд. масоили марбут ба мубориза бо тағйирёбии иқлим низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. дар анҷом омодагии Тоҷикистон барои боз ҳам густариш додани ҳамкории дуҷониба бо комиссияи иқтисодии созмони милали муттаҳид барои аврупо таъкид гардид. 14 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 вазири иқтисод ва дороии ҷумҳурии исломии Эрон Саид Али Маданизодаро ба ҳузур пазируфтанд. зимни мулоқот аз рафти густариши муносибатҳои дуҷонибаи кишварҳо изҳори қаноатмандӣ карда шуда таъкид гардид ки бо саъю талоши бештари ҷонибҳо ин раванд дар оянда низ самаранок идома хоҳад ёфт. натиҷаҳои боздидҳои расмии роҳбарияти олии Тоҷикистону Эрон аз кишварҳои ҳамдигар, гуфтушунидҳо ва тафовуқоти дар сатҳи олӣ ҳосил шуда, инчунин санадҳои нави имзо шуда барои рушди минбаъдаи муносибатҳо муҳим арзёбӣ гардид. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳавас
ҳавасмандии ҷониби тоҷикистонро ба тавсеяи бештари ҳамкории тиҷоративу иқтисодии дуҷониба таъкид намуда, аз тамоили рӯ ба афзоиши табодули тиҷоратӣ миёни ду кишвар ёдовар шуданд. таъкид гардид, ки дар соли 2024 гарди шимол миёни ду кишвар тақрибан ба $380 миллион амрикоӣ баробар гардид ва изҳори бовар карда шуд, ки ин рақам дар наздиктарин фурсат ба $500 миллион ва аз он бештар низ хоҳад расид. дар ин робита тақвияти кори абзорҳои дуҷонибаи рушди ҳамкорӣ зарур дониста шуд. изҳори итминон карда шуд, ки ҳамкории судманд миёни ду кишвари ҳамзабону ҳамфарҳанг дар оянда боз ҳам густариш хоҳад ёфт. 14 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи форуми сармоягузории Душанбеи Инвест 2025 вазири сармоягузории Подшоҳии Арабистони Саудӣ Холид Ал-Фолеҳро ба ҳузур пазируфтанд. дар вохӯри раванди рушди ҳамкории ду кишвар баррасӣ шуд. аз фаъолияти фонди Саудии рушд дар Тоҷикистон изҳори қаноат карда шуд. ҷонибҳо барои рушди робитаҳои ҳамкории иқтисодӣ, тиҷоратию сармоягузорӣ ва татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои энергетика ва кишоварзӣ алоқамандии худро иброз доштанд. ба ҷоноб кардани фаъолияти василаҳои дуҷонибаи густариши ҳамкорӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. ҷалби сармояи Саудӣ барои амалисозии лоиҳаҳои соҳаҳои саноати сабук, насоҷӣ, дорусозӣ, истеҳсоли масолеҳи сохтмон, коргарди маданҳо ва энергетика зарур шуморида шуд. роҳандозии хатсайри ҳавоӣ дар масири Душанбе-Ҷидда-Душанбе намунаи хуби ҳамкории кишварҳо номида шуд. табодули андеша ҳамчунин доир ба дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду ҷониб сурат гирифт. 14 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи форуми сармоягузории Душанбеи Инвест 2025 вазири давлатӣ оид ба корҳои савдои хориҷӣ, вазорати тиҷорат ва савдои давлати Қатар Аҳмад ибни Муҳаммад Ал-Саидро ба ҳузур пазируфтанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рушди муносибатҳои ҳамкории миёни Тоҷикистону Қатар изҳори қаноатмандӣ намуданд. ба амалишавии 42 санади ҳамкорие, ки соҳаҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва техникӣ, ташвиқ ва ҳифзи мутақобилаи сармоягузорӣ, алоқаи ҳавоӣ, фарҳанг, тандурустӣ, сайёҳӣ ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайнро фаро мегиранд, таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. аз тавсеяи ҳамкории амалии доираҳои соҳибкории ду ҷониб истиқбол карда шуд. ҷалби маблағҳои грантиву қарзҳои имтиёзноки фондҳо ва муассисаҳои молиявии Қатар барои татбиқи лоиҳаҳои дорои аҳамияти милливу минтақавӣ аз ҷумла дар бахши энергетика ба мақсад мувофиқ шуморда шуд. фаъолияти комиссияи муштараки байниҳукуматӣ барои рушди ҳамкории дуҷониба ва таъсиси фонди муштараки иқтисодӣ ва сармоягузорӣ байни ду кишвари дӯст аз мавзуоти муҳим суҳбат буд. ба масъалаи густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёт аз ҷумла ифтитоҳи хатсайрҳои ҳавоӣ низ таваҷҷӯҳ карда шуд. барои роҳандозӣ ва омӯзиши таҷрибаи Қатар оид ба низоми бонкдории исломӣ изҳори омодагӣ карда шуд. ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. 14 октябр суҳбати телефонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин баргузор гардид. дар ҷараёни суҳбат президенти Федератсияи Русия аз сарвари давлати мо барои пазироӣ ва меҳмоннавозии гарм зимни сафари давлатиашон ба Тоҷикистон изҳори сипос намуданд. ҷонибҳо ҳамзамон ҷанбаҳои алоҳидаи мувофиқаҳои дар доираи ин сафар ба дастомадаро мавриди баррасӣ қарор дода, роҳҳои татбиқи минбаъдаи онҳоро мушаххас сохтанд. ҳамчунин натиҷаҳои муҳими нишасти сарони давлатҳо дар чорчӯби Осиёи Марказии Русия ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки дар Душанбе баргузор гардиданд, дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд. дар фарҷом омодагии ҷонибҳо барои андешидани тадбирҳои муштарак ҷиҳати рушди муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ миёни Тоҷикистон ва Русия таъкид гардид. 14 октябр сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар ҳошияи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбеи Инвест 2025 бо валиаҳди салтанати Нигери Семпилани Малайзия шоҳзода Тунку Али Ризауддин ибни Муҳрӣ мулоқот намуд. зимни мулоқот масоили густариши муносибатҳои ду мамлакат баррасӣ карда шуд. ҷонибҳо ба татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахшҳои саноат,
استخراج و کارکرد معدن، انرژی برقرار شونده و ساختمان اظهار علاقه‌مندی نمودند. پیشنهاد کرده شد که مسئله تأسیس فوند و بانک‌های مشترک سرمایه‌گذاری تجارتی مورد آموزش قرار یابد. همزمان مصاحبان عاید و رشد همکاری در بخش‌های معارف و تندرستی و داروسازی تبادل افکار نمودند. در دوره فورум بین‌المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 در شهر دوشنبه چاره‌بینی‌های گوناگون کناری برگزار گردید. مسائل مهم بخش صاحبکاری و سرمایه‌گذاری در این زمینه مورد بررسی قرار داده شد. جلسه پنجم کمیسیون مشترک بین حکومت جمهوری تاجیکستان و شویگری عربستان سعودی اوید به مسائل اقتصادی، تجارتی، سرمایه‌گذاری، تکنیکی و فرهنگی تحت همرئیسی رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان سلطان رحیمزاده و وزیر سرمایه‌گذاری پادشاهی عربستان سعودی خالد الفالح برگزار شد. در جلسه سمت‌های افضلیت‌ناک توسعه همکاری اقتصادی و تجارتی تاجیکستان و عربستان سعودی مورد بررسی قرار گرفت. ذکر شد که توجه رهبریت سیاسی تاجیکستان به گسترش مناسبات دوستی و همکاری با عربستان سعودی زیاد است. تاجیکستان کشوری دارای ذخیره‌های فراوان طبیعی، آبی و انرژتیکی و انسانی است. در این مورد قبل از همه ساختمان نیروگاه‌های برقی، آبی گوناگون اقتدار، استفاده مشترک ذخیره‌های بزرگ آبی آشامیدنی و معدن‌های کوهی تاجیکستان مورد ذکر است. در ملاقات جانب‌ها عاید به جلب سرمایه سعودی برای رشد اقتصادیات تاجیکستان، خصوصا سرمایه فوند سعودی رشد در سمت تطبیق لایحه‌های گوناگون تاجیکستان تبادل نظر نمودند. طوری گفته شد شایگری عربستان سعودی از زمان استقلالیت تاجیکستان تا امروز توسط فوند سعودی رشد در بیش از 14 لایحه با ارزش زیاد از 300 میلیون دلار آمریکایی سهم گذاشته است. به غیر از این همکاری با گروه هماهنگسازی کشورهای عربی، بانک اسلامی رشد و دیگر مؤسسه‌های مالیوی نیز ادامه دارد. تاکید شد که برگزاری جلسه کمیسیون مشترک بین حکومت جمهوری تاجیکستان و شایگری عربستان سعودی اوید به همکاری اقتصادی و تجارتی، سرمایه‌گذاری و تکنیکی و فرهنگی با گسترش روابط اقتصادی و تجارتی دو کشور مساعدت می‌نماید. انفراستراکتور سبز و انرژی تازه تحت چنین عنوان در حوزه فورум بین‌المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 چاره‌بینی کناری برگزار گردید. در چاره‌بینی کناری نمایندگان شریکان رشد، سرمایه‌گذاران و کارشناسان اشتراک نمودند. نیمه دوم روز در کاخ وحدت در پنل انفراستراکتور سبز و انرژی تازه وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب جمهوری تاجیکستان دلیر جمعه اشتراک و سخنرانی نمود. در چاره‌بینی کناری نمایندگان شریکان رشد، سرمایه‌گذاران و کارشناسان اشتراک نمودند. وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب جمهوری تاجیکستان ابراز داشت که تاجیکستان با نظرداشت اقتدار گیدروانرژتیکی خود که در یک سال 527 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق از لحاظ اکولوژی تازه و از نظر اقتصادی ارزان را تشکیل می‌دهد، با مسائل تامین استقلال انرژتیکی و رشد این ساحه توجه خاصه می‌دهد. Данный форум, он именно сфокусирован именно на развитии зеленой экономики. И, конечно же, в контексте Таджикистана зеленая экономика, она полностью ассоциируется с зеленой энергетикой, поскольку 97% электроэнергии, которая вырабатывается в стране, оно за счет наших существенных гидроресурсов. Но мы на этом не останавливаемся. Как вы правильно отметили, мы сегодня в рамках данного форума проведем отдельную сессию по привлечению инвестиций в другие возобновляемые источники энергии. همچنین در این چاره‌بینی کناری ذکر شد که نیروگاه برق آبی راغون یکی از بزرگترین انشاءات گیدروانرژتیکی در منطقه بوده تا امروز در تامین نیروی برق سهم مؤثر دارد. دو اگریگاتی با استفاده داده آن تا حال قریب 10 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق استحصال نموده است. بعد پورا به اتمام رسیدن ساختمان نیروگاه برق آبی راغون با اقتدار عمومی 3780 مگاوات در برابر تامین امنیت انرژتیکی جمهوری تاجیکستان آن اینچنین در تامین کشورهای منطقه آسیای مرکزی و آسیای جنوبی، افغانستان و پاکستان با انرژی از جهت اکولوژی تازه نقش مهم می‌گذارد. در تاجیکستان در یک سال تا 300 روز آفتابی است. طبق حساب‌های پیشکی اقتدار انرژتیکی تاجیکستان تنها در قسمت شمالی از حساب انرژی آفتاب زیاده است 4600 مگاوات و انرژی باد 580 مگاوات ارزیابی گردیده. به حالت امروزه این اقتدار هنوز استفاده نشده است. در طولوری که
мо қарор дорем дар кохи ваҳдат панели энергетикӣ ном дорад ки дар он сармоягузорон ва коршиносони дохилу хориҷӣ вобаста ба масъалаи инфраструктури сабз ва энергияи тоза мавзӯъҳоро баррасӣ карда истоданд ва ҳамчунин муҳокимарониҳо низ дар ин ҷо сурат гирифта истодааст. дар чорабинии канорӣ мавзӯъҳои бозори энергетикӣ дар Тоҷикистон ва раванди ташаккули он ҷалби бахши хусусӣ ба соҳаи энергетика бо таваҷҷӯҳ ба манбаъҳои барқароршавандаи энергия аз қабили гидроэнергетика, офтоб ва бод ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо усулҳои шарикии давлат ва бахши хусусӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Маврид ба зикр аст ки шурӯъ аз имрӯз то 16 октябр дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 идома меёбад. дар ҳамин толоре ки мо қарор доштем панели энергетикӣ буд ки дар ин ҷо мавзӯъҳо баррасӣ гардиданд ва ёдовар мешавем ки дар доираи баргузории форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 ки дар шаҳри Душанбе аниқтараш дар кохи ваҳдат ба ифтитоҳ ёфт, дар панелҳои алоҳида мавзӯъҳо баррасӣ гардида истоданд ва дар ин форуми байналмилалӣ 100 ширкатҳои истеҳсолкунандаи ватанӣ маҳсулоти худро зери тамғаи Made in Tajikistan ба намоиш гузоштанд ва ёдовар мешавем ки баргузории ин форуми байналмилалии сармоягузорӣ як платформаи калидӣ барои пешбурди сармоягузориҳои сабз, рушди устувор ва трансформатсияи рақамӣ дар Осиёи марказӣ мегардад. ба истиқболи ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳҳои шаҳраку маҳаллаҳои аз ноҳияи рӯдакӣ ба шаҳри Душанбе ворид шуда таъмиру навсозӣ карда мешавад. дар ин замина роҳи маҳаллаи арбобхотуни ноҳияи Сино низ дар ин рӯз мунфаш карда шуд. ҳамкоронамон Қиёмиддини Ҳомид ва Аҳмад Азимов аз ҷараёни корҳои роҳсозӣ дар ин гӯшаи пойтахт гузориш таҳия намуданд. пойдории истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи мусоид фароҳам овард то симои шаҳру навоҳии мамлакат рӯз аз рӯз зебову назаррабо гардад. бунёд ва таъмиру навсозии ин ё он иншооти таъиноти мухталиф ба истиқболи ҷашни шоистаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз иқдомоти наҷиб дар роҳи рушду пешрафт ва беҳтарсозии вазъи инфраструктур дар қаламрави мамлакат ба ҳисоб меравад. дар ин росто таи чандест ки дар шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳияи Сино аз ҷумла маҳаллаҳои навворидшудаи ин ноҳия тадбирҳои роҳсозӣ вусъати бесобиқа дорад. дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббуси тадбирандешиҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт дар ҳамаи самтҳо корҳои созандагию бунёдкорӣ ва ободонӣ вусъат бахшида шудааст. дар ин замина истиқоматкунандагони шаҳр бахсу соҳибкорони эҳсонкор бо дастгирии барномаҳои ободонии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташаббус нишон дода баҳри ободии бештари гӯшаву канори пойтахт саҳм мегиранд. дар идомаи ҳамин иқдомҳо соҳибкорон ва сокинони маҳаллаи арбобхотуни ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино дар таъмири роҳи кӯчаҳои маҳалла саҳм гирифтанд. дар ин рӯз сокинони маҳаллаи мазкур наздик ба 1 километр роҳҳои ҳудуди маҳалларо бо ҷалби техникаҳои роҳсозӣ ва маҳсулоти босифат мунфарш карданд. масъулин иттилоъ доданд ки баландии асфалт аз 7 то 10 сантиметрро дар бар мегирад. сокинони маҳалла мегӯянд ки вусъати бесобиқаи корҳои созандагӣ дар шаҳр онҳоро бетараф нагузошт ва бо пайравии амалҳои ободкории роҳбарияти шаҳри Душанбе ташаббус нишон дода таъмири ин қитъаи роҳро анҷом доданд. корҳои мунфаршнамоии роҳ бо ҷалби ширкатҳои маҳаллии роҳсозӣ ва мутахассисони бо таҷриба амалӣ карда шуд. дар маҷмӯъ корҳои бунёдкорию созандагӣ дар ҳама маҳаллаҳои навворидшудаи ноҳияи Сино давоми 4 соли охир вусъати тоза касб намуда. дар ин замина қисмате аз биноҳои истиқоматӣ ва деворҳои атрофи роҳҳои автомобилгард рангубор гардиданд ки ин амал барои зебоии шаҳр мусоидат намудааст. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дар бозии даври чоруми марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 бар тими миллии Малдив бо ҳисоби 3-0 ғолибият ба даст овард. ин дидор дар варзишгоҳи миллии Майле
доир шуда ба фоидаи футболбозони кишварҳои мо хотима ёфт. Бо ин ғалаба дастаи мунтахаби Тоҷикистон мавқеи худро дар ҷадвали гурӯҳӣ мустаҳкам намуда барои ба даври ниҳоии ҷоми Осиё 2027 роҳ ёфтан як қадами дигар ба пеш гузошт. Сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Гуран Стеванович пас аз анҷоми бозӣ изҳор дошт, ки ин пирӯзӣ натиҷаи заҳмату талоши якҷояи тамоми бозигарон мебошад. дастаи духтарони то 17 солаи Тоҷикистон бо бохт бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026-ро оғоз кард. дар бозии даври аввал дастаи мо дар Душанбе мағлуби Малайзия гардид. вохӯри дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор шуда бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи духтарони Малайзия хотима ёфт. ёдовар мешавем, ки ғолибони 8 гурӯҳи интихобӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2026 миёни духтарони то 17 сола роҳ меёбанд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хона ободу сарбаланд бошед.